ассалому алайкум ҷаноби олӣ, пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати тоҷикистон. Муҳтарам ҷаноби олӣ, мо мардуми ғариб, мо мардуми муҳоҷир дар шаҳри Русия бекору бехонау бедар мондем. ҷаноби олӣ, як моҳ зиёд шид, мо не кор дорем, не бор дорем дар ин хонае ки оли мо зиндагӣ дорем. ҷаноби олӣ, як ҳафта дига муҳлат додига, агар пули иҷораро надиҳӣ аз хона меронем меган. ҷаноби олӣ, мо не ҷои хоб дорем дигар. ҳазор мардуми муҳоҷир дар берунову дар дашт, дар кӯчаҳову дар аснофкаҳо хобанд, ба касали ҳар касалҳо гирифтор мешанд. ҷаноби олӣ, мо ҳатто барои хӯрданмон пул надорем. бисёр бачаҳои бародароне ки дар ҳаминҷа нишастаанд ва ёям мехоҳанд ки мисол ягон аз тарафи шумо кӯмаки худонро расонед. илтимос ҷаноби олӣ, мо ягон пули хӯрданӣ надорем. ҳатто як ҳафтамоду муҳлат додигае ки аз хона бароед мега. берун мероид, меқапанд, штраф мекунанд. аз 15,000 бисёр штраф мекунанд. мо намедонем куҷо барем. дашт намешавад хане ки бе хӯрдан мемарем аз гушнагира. ҷаноби олӣ, коре кунед, ё Тоҷикистон моро барен, ё намедонем ягон кор кунед. илтимос хоҳиш мекунем, моро як вазъияти моро бибинед. мо дар бисёр дар вазъияти безеб қарор дорем. хоҳиш аз шумо мекунем, ғамхори мардум, асосгузори сулҳу ваҳдати Тоҷикистон.